салом алейкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастед, соҳ саломат ҳастед. Имрӯз дар меҳмонӣ бародармон ҳоҷием, ҳаматон мешонисинеш. Бародармон саломат бош ҳоҷиҷон, зинда бошед. ҳамат медонем ки хизмати бародар ба тамоми бародарои муҳоҷир расидагиай. Мо бародаро барои ҷойи кор аст, 300-400 нафар одам дар корай. Хай бародармон ответственни ҳами кор ин бародарай. Ина дар бара шиштагием. Хай сухана ба ин бародар метем. Бигзор сухан зиловмон хуш аст. Ҳамин хел аст бародар? Габзор ҷон. Ассалому алейкум мардуми шарифи Тоҷикистон ва мардуме ки дар муҳоҷират қарор доранд. Худованд ҳамавақт сарбаланд бошад. Биродарони азизе ки дар Москвае ҷойи кор дар Дмитровский район, 3 вақт авқот, либоса, ҷойи хоб, документ ё ҳамаш дар гардани ман. Дар ҳама ё ман ҷавобгар. Дар пули шумо ман ҷавобгар. Биродарое ки кор меоед, 1 ҳафта, 2 ҳафта кор менед. Пас аз 2 ҳафта, ҳар 2 ҳафта пас ойлик мегиред. Вақте ки шуморо ягон проблема шид, бигӣ ки хона мерем ё ки ягон касалӣ ё ягон зиндагида ягон проблема шид, шумо расчёт менед, поли чанд суме ки аст 2 ҳафтае ки мондагӣ задишка расчёт менед, меред. Биродаро, касе ки нияти кор қатъи омадагиай, кор беҳад кори хуб, кор дуруни кор завода. Ойлик шаф. Ойлик Ай 40 то 60 ҳазор. Мумкин одаме ки кор кард то 70-80 ҳазор. Одаме ки бига кор омадагиай ва нияти кор. Ана да ҳамаи кор биродаро ман ҷавобгар. Одам дар Москва дахтиш ҷавоб дода мешавад. Лекин ман да ҳамаи шумо ҷавоб медам, биёед кор кунед. Раҳмат кунед падарта. Биёед биродаро кор кунед, касе ки ҷойи кор надорад, касе ки мехоҳад ки документ кунад, 1 сол кор менам. Ман иншоалло ва амри худо ҳамаи документҳояшо ҷамъ мегирам, менамедам. Мебарад дар гражданство мисол. Боқӣ дар амони Аллоҳ, худованд сарбаланд. Ина дастгирӣ ҳам хамеша бародаро. Рӯзои бозор одӣ хай. Рӯзои бозор да 1 моҳ 4 бор одӣ. Дар 2 ҳафта 13 рӯзи корие бачо. Ина бародаро. Хай аз дасти ман бачо ҳамин хамият дар ҳаққи миллат, дар ҳаққи муҳоҷират ман тайёрам дар хизмат.